президент Эмомали Раҳмон таъкид кард ки ба созмонҳои террористӣ аз рӯи меъёрҳои дугона мавқеъ нагиранд. ин матлабро Эмомали Раҳмон рӯзи 17 май зимни суханронӣ дар оғози ҳамоиши ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ дар мубориза бо терроризм ва манбаъҳои маблағгузории он, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккил баён дошт. Амалҳои гурӯҳҳои ифротиву тӯдгаро барои кишварҳои Осиёи Марказӣ низ хатари ҷиддӣ доранд. Онҳо ҳадафҳои муғризонаи худро бо шиорҳои динию мазҳабӣ фурӯпуш намуданд. Тарафдоронашонро зери парчами мубориза барои адолати иҷтимоӣ ҷалб мекунанд. Вале дар асл мақсади онҳо дигар намудани сохти дунявии давлатдории кишварҳои минтақа буданд. барои ба даст овардани ҳокимияти сиёсӣ аз ҳама гуна роҳвосита истифода мекунанд. ин дар ҳолест ки бисёре аз кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла ғарб дар муносибат бо терроризм бархурди яксон доранд ва аз ҷумла раҳбарони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Иттиҳоди Аврупо, Чин, Русия ва кишварҳои дигар низ гуфтанд ки ин падидаро хоси қавму миллат ё дину мазҳабе намешуморанд. Эмомали Раҳмон дар ин робита ба кишвар, гурӯҳ ва ё созмоне ишора накард. дар гузашта мақомоти тоҷик аз кишварҳои аврупоӣ барои паноҳ додани аъзои ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар қаламрави худ изҳори норозигӣ карда буданд. ҳоло гуфтушунид ва табодули таҷриба ҷараён дорад ки чӣ гуна бо ин зуҳуроти баъд хубтар мубориза бояд бурд. як мавзӯи аслии ин ҳамоиш маблағгузории терроризм буд. иштирокдорон ба мушкили муқовимат бо гурӯҳҳои ифротӣ таъкид доштанд. дуруст аст ки дар дасти гурӯҳҳои ифротгаро маблағи бузург гардиш мехӯрад, вале барои он ки як амали террористӣ анҷом дод маблағи зиёд лозим намешавад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар суханронии рӯзи 17 май ҳамзамон аз дастрасии террористон ба фановариҳои нав низ изҳори нигаронӣ кард. ӯ гуфт ки гурӯҳҳо аз дастовардҳои технологияҳои иттилоотӣ барои паҳн кардани ақидаҳои ифротӣ ва ҷалби афрод бо сафҳои худ истифода мекунанд.